با همه سلام، امیدوارم همه شما таби болида доред. خصوصا مخلصان بارسلونا پس از باختی علم‌آور از رایو والکانو در بارسا حادثه رخ داد که از این پس کاتالونیا این بازی و حمله‌گر رادامل فالکاو را همچون قهرمان در یاد خواهند داشت. محض از پشت گل زده او که بارسا را مغلوب ساخت، پرزیدنت کاتالونیا ژوان لاپورتا در درون سامالیات رونالد کومان را از وظیفه‌اش خارج کرد. نه این شوخی نیست. در حقیقت وقتی بعد بازی بارسا با کاتالونیا برمیگشت، لاپورتا چنان غضبناک بود که آنجا قرار خود را برآورد و با کومان خبر داد که از این پس او دیگر ترینری دسته نیست. عموما موسم گذشته را کومان آنقدر بد پس سر نکرده بود تا آخرین لحظه برای لالیگا مبارزه برد و جام اسپانیا را به دست آورد. اما این موسم ما فهمیدیم که همان موفقیت نچندان کلان کومان تنها از مسی وابسته بوده است. وقتی لیو از دست رفت، همش روی آب برآمد. موقع نهم در لالیگا شکست شرمنده‌آور از باواریا و بنفیکا در لیگ چمپیون‌ها این بود بارسلونای رونالد کومان. بعد سری او اکنون دسته را نفری روبری میکند که همه نازکی‌های این بارسا را میداند. خاوی ارناندز لگندای بارسا که الکی با دسته قطری نتیجه خوب را به دست آورده است. اکنون پس از آمدن او بارسلونا چگونه میشود؟ کوشش میکنیم در این ویدیو همه انتظاری خود را نقل کنیم. لایک موندن و ابونه شدن را در کانال فراموش نکنید. ما باشیم آغاز میکنیم. رقابت‌ها در топ 5 لیگ‌های اروپایی ادامه دارند و 3 اکتبر ما را یک قدر بازی‌های جالب انتظارند. برای شوق‌آورتر کردن تماشای آنها میتوانید به 1x مراجعت کنید. آنجا به همه بازی‌ها کوفیشنت‌های بلند پیشنهاد میکنند. اینچنین ابونه‌چیانی نو را با پرومокodi تاچفود تا $100 بونус انتظار است. سилкаи بازی در کامنتария. دیروز دسته کاتالونی خبر داد که سرخی برخوان тренери муваққатии барселона мешавад. бисёре фикр карданд ки акнун хави намеояд, аммо ин тавр нест. бархон тренери дастаи ҷавонони барса аст ва то омадани хави дастаи асосиро роҳбарӣ хоҳад кард. нашриҳо хабар медиҳанд ки хави танҳо пас аз 6 ноябр вақте танаффус ба бозиҳои мунтахабҳо оғоз мегардад, расман тренери каталониё мешавад. айни ҳол хави масъалаи қатъ кардани шартномаро бо алсад ҳал карда истодааст. ҳамчунин дар вақти танаффус ба бозиҳои мунтахаб ки 21 ноябр ба анҷом мерасад, хави метавонад ба даста омада пурра бо футболбозон шинос шавад ва омодагиро ба бозиҳо шурӯъ намояд. ҳамчунин хави вақт пайдо мекунад ки бо лапорта оиди трансфери зимистона суҳбат кунад. як қатор футболбозон ҳатман дастаро тарк мекунанд ва ба эвази онҳо нафарони нав меоянд. барсаро тағйиротҳои зиёд интизор аст ва ҳоло оиди ҳамааш гап мезанем. бисёриҳо мегӯянд ки магар барои хавиро тренер таъин кардан барса шитоб намекунад, бозу мисли лемпард ва сулшер нашавад. ин нафаронам ба ҳайси легендаи даста тренер таъин гардиданд, аммо челси ва эмио аз онҳо ягон фоида надид. лапорта дар ҳақиқат нисбати хави шубҳа дошт. ӯ чунин мешуморид ки хави метавонад дар барса кор кунад, аммо бояд аз дастаи ҷавонон фаъолияти худро оғоз намояд. вале пас аз суҳбат бо легендаи даста муносибати лапорта нисбати ӯ беҳтар шуд. дар муқоиса бо лемпард ва сулшер хави тренери муваффақ аст. ӯ бо дастаи алсади қатар дар 3 сол 7 ҷоиза ба даст овардааст. хави мехоҳад бештари вақт бо ту бошад. тамринҳои ӯ асосан машқи рондо аст, яъне барои бештари вақт бо ту будан ва футболи позитсионӣ нишон додан. ин мактаби барселона аст. зери роҳбарии ӯ мо ҳар бозӣ бо ҳамин стили ғалаба мекунем. ба фикри ман ӯ пурра омода аст ки тренери каталониё шавад. кам нафароне ҳастанд ки мисли ӯ барселонаро хуб мефаҳманд, гуфт санти касорла ки зери роҳбарии хави дар алсад бозӣ мекунад. тренери идеалӣ барои барса маҳзан ҳамин гуна асосҳои тактикиро йохан кройф истифода мебурд ва баъдан ин принсипҳоро пеп гвардиола ҳам пайравӣ намуд. ба ман тики-така маъқул нест, танҳо ба он хотир ки мардум фикр мекунанд ин пасҳои бефоида дар майдон аст. ман тики-такаи ҳақиқиро дӯст медорам. вақте туп дар дасти мо бошад ва мо бештари вақт дар ҳамла қарор дошта бошему, нисбати рақиб лаҳзаҳои бештари голзаниро ба миён биёрем. ба ман футболи ҳуҷумкорона маъқул аст, мегӯяд хави. вақтҳои охир мутахассисон аз он чиз шикоят доранд ки дар барса футболбозони калонсонро он қадар азоб намедиҳанд ва онҳо бисёр тамрин намекунанд, вале зери роҳбарии хави ҳама чиз метавонад тағйир ёбад. ҳамчунин айни ҳол барса футболбозонеро дорад ки ба хави мувофиқ нестанд. киё метавонанд дастаро тарк кунанд? ҳоло дида мебарем. ба хави дарвозабонҳое лозиманд ки метавонанд бо пой хело хуб бозӣ кунанд ва партофтҳои хуб дошта бошанд. не то ба ин талабот ҷавобгӯ нест. дар хати ҳимоя бошад лангле ва умтити дарди сар мебошанд. онҳо хело бисёр хатогӣ мекунанд ва ҳамеша ҷароҳат мебардоранд. аз хати нимҳимоя филиппе каутиньо аниқ дастаро тарк мекунад. ӯ на танҳо наметавонад дар дастаи каталонӣ хуб ҳунарнамоӣ кунад, ҳамчунин сермаоштарин футболбози даста аст. хати ҳамлаи даста
барсаро ду легендаи барса Люк де Йонг ва Мартин Брейтвейт бо эҳтимоли калон тарк мекунанд. ин нафарон бе Хави ҳам хело даҳшатнок ба чашм мерасиданд, вале акнун бо баҳонаи босозии калон дар даста метавонанд аниқ барсаро тарк кунанд. ҳадафҳои трансфери Хави чӣ гуна аст? дар ҳоли фурӯхтани Умтити ва Лангле ба барса ҳимоятгарони босурат зарур аст. Ляпорт, Кунде ва Деликт вариантҳои хело хуб мебошанд. барса аз нимҳимоятгарон бой аст: Бускетс, Де Йонг, Педри, Гави, Нико ва Рики Пуч. инҷо пурқувваткунӣ лозим нест, ана ҳамлагар ба Каталониё хело зарур аст. Хави хоҳиши зиёд дорад то дар барса Стерлингро бубинад, зеро ӯ универсал аст ва дар дилхоҳ кунҷ бозӣ мекунад. ана Раҳим бошад, мехоҳад Манчестер Ситиро тарк намояд, зеро пас аз харидани Грилиш ӯ мавқеи худро аз даст дод. аллакай моҳи январ анҷом додани топ трансфер хело мушкил аст. бинобар ин барса агар бо дастҳо маслиҳат карда тавонад, пас имкон дорад яке аз футболбозони дар боло номбар кардаамонро ба иҷора бигирад. ана ҳамин гуна як босозии калон дар дастаи каталонӣ. чунин босозиҳоро мо дар барса хело бисёр дидаем, вале ягонтаи онҳо натиҷаи хуб надоданд. умедворем ки Хави интизориҳои мухлисонро қонеъ мекунад. бо ҳамин тамом дӯстон, бо шумо буд канали Футбародарон ва ровии ҳамешагии он. беҳрӯз Артеков. хайр то барномаҳои дигар.